фарҳангию ҳимояи марзубум ва суботу муҳимтарин имконот дар чор фасли сол барои сайру иқтисодӣ, сайёҳат. Саноатию кишоварзӣ ва Озмунҳои иҷтимоию ҷумҳуриявӣ, ҷамъиятӣ. роҳнамои Душанбе, ҷомеа, Оянда хонаи бод умеди ватани тоҷикони маҳбуби дунё. мо, Тоҷикистони озоду соҳибихтиёр. Дӯст бошед, иттифоқ бошед, шукронаи ҳамин давлат кунед, шукронаи ҳамин сарзамин кунед, шукрона кунед, ки чунин ватани азизу маҳбуб доред. Ассалому алайкум, бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотии ахборро аз Телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ дар пойтахт якчанд муассисаҳои замонавии томактабӣ ва мактаби бачагонаи мусиқиро мавриди истифода қарор доданд. Танҳо имрӯз дар пойтахт бо иштироки роҳбари давлат ва раиси шаҳри Душанбе дар маҷмӯъ ҳашт муассисаи томактабӣ барои 1900 кӯдак ифтитоҳ гардид. Сохтмони боз 98 муассисаи томактабии дигар дар шаҳри Душанбе барои 23 ҳазор кӯдак идома дорад. Нахуст дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Нисор Муҳаммадии ноҳияи Шоҳмансури пойтахт муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Ватанпарварро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Гузориши Зоиршоҳи Тақои Мурод ва Баҳодури Қурбон дар ин хусус. 3 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Нисор Муҳаммадии ноҳияи Шоҳмансури пойтахт муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Ватанпарварро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Зимни шиносоӣ ба президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки иншоот дар доираи омодагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ва нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба муосирсозии низоми таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Шаҳбоз Қодирзода барои 300 кӯдак сохта шудааст. Дар кӯдакистони хусусии Ватанпарвар барои 12 гурӯҳ 50 парастор ба кор бо маоши хуб ҷалб шудааст ва раванди таҳсил дар он бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ сурат мегирад. Ман Рустами Тантанам, ман дӯстдори меҳанам, ман бежами пурғайратам, пурсабраму пуртоқатам. Суҳроби гурдафкан манам, фарзанди каҳантан манам. Ман Коваи оҳангарам, рахшад ливо даври сарам. Тахминаи зебо манам, чун нуқра, чун тилло манам. Айё, эй пешвои мо, шумо бахту бақои мо, шумо нуру сафои мо, шуморо дӯст медорем. Иншоот аз се ошёна ва таҳхона иборат буда, масоҳаташ зиёда аз 1000 метри мураббаъ мебошад. Тибқи лоиҳа, дар ин ҷо барои ҳар як гурӯҳ синфхонаи алоҳидаи таълимӣ бо хобгоҳ, ҳаммом ва ҳуҷраҳои ёрирасон бо шакл ва тарҳи ҷолиб сохта шудааст, ки барои инкишофи зеҳни кӯдакон ва машғул шудани онҳо ба ҳар гуна бозиҳои шавқовар макони дилнишину мувофиқ шудааст. Бо ташаббус ва дастгириҳои президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои созандаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ шумораи чунин кӯдакистонҳои замонавӣ дар пойтахт зиёд шуда истодааст, ки ҳама ин барои босаводу донишманд гардонидани насли наврас пешбинӣ шудааст. Кӯдакистони Ватанпарвар дорои гурӯҳҳои барҳавои таълим буда, пас аз мавриди истифода қарор додани он 50 нафар ба кор таъмин шуданд. Мо аз ин тӯҳфаи ҷаноби олӣ хеле шод ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки насли наврасро дар рӯҳияи хештаншиносӣ ва ватанпарварӣ тарбия намоем. Дар кӯдакистон барои гузаронидани маҳфилу чорабиниҳои гуногун, инчунин ҷалби кӯдакон ба тарзи ҳаёти солим, толорҳои варзишӣ ва бозӣ, толори мусиқӣ, рақс ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон амал мекунад, ки ҳамаи он дорои таҷҳизот ва лавозимоти зарурӣ мебошад. Муассиса ҳамчунин дорои нуқтаи хизматрасонии тиббӣ ва ошхона бо 160 ҷойи нишаст мебошад. Дар доираи барномаи рушди муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ барои солҳои 2022-25 имрӯз боз як муассисаи хусусӣ бо номи Ватанпарвар сохта ба истифода дода шуд. Муассиса бо тарҳи замонавӣ сохта шуда, раванди таълим ва усулҳои нави таълимро дар бар мегирад. Кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки насли ояндасози миллатро дар рӯҳияи ватандӯстиву ватанпарварӣ тарбият намоем, то ватанпарварони асил ба воя расанд. Дар боғчаи навтаъсис аз рӯи китоби тозанашри Шоҳномаи безаволи Абулқосим Фирдавсӣ машғулиятҳои инкишофи нутқ ба роҳ монда шудааст, ки ин иқдом ба бедор сохтани ҳисси худшиносӣ дар замири кӯдакон таъсир мегузорад. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкорони ватаниро барои дастгирӣ ва бунёди кӯдакистонҳои наву замонавӣ, намунавӣ ва дар рушди ояндаи соҳа муҳим арзёбӣ намуданд. Масъулон барои истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда ва тарбияи дурусти кӯдакон дар рӯҳияи худшиносии миллӣ вазифадор шуданд. Ҳамаи синфхона ва ҳуҷраҳои кории бино дар баробари таъмин шудан бо гармӣ, ҳамзамон бо таҷҳизоту лампаҳои каммасрафи барқӣ таъмин аст ва ин тадбир имкон медиҳад, ки нерӯи барқ дар фасли зимистон сарфа гардад. Дар доираи корҳои ободонӣ дар атрофи бино ҳамзамон айвону нишастгоҳҳо, майдончаи бозӣ барои кӯдакон ва ҳавзи шиноварӣ бо тарҳи муосиру ҷавобгӯи талабот бунёд шудааст. Масоҳати умумии замини иншооти навсохт 2540 метри мураббаъро ташкил медиҳад. Муассиса бо истифода аз масолеҳи бо сифати сохтмонӣ бо тарҳи муосир бунёд шуда, он барои солҳои зиёд хизмат намудан кафолат дода мешавад. Мо соҳибкорону масъулони ширкат бо истифода аз шароити мусоид боз кӯшиш мекунем, ки барои боз ҳам ободу зебо гардондани пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе саҳми арзандаи худро гузорем. Бо сохта ба истифода додани ин боғчаи нав шумораи муассисаҳои томактабӣ дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба 31 адад ва фарогирии кӯдакон ба онҳо ба 6049 нафар расид. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо кӯдакон онҳоро ба дӯст доштани ватан, аз худ кардани дониш ва ба ҷо овардани эҳтироми калонсолон ҳидоят намуданд. Marhaba, assalom, Дар соли 2025 бо мақсади амалисозии дастуру супоришҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо қарори дахлдори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ тадбирҳои ободонӣ барои бунёду ба истифода додани муассисаҳои нави таҳсилоти томактабӣ вусъати тоза пайдо намуд. Дар ин давра бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва саҳми соҳибкорони ватанӣ дар пойтахт 16 муассисаи нави томактабӣ бо фарогирии 3640 кӯдак сохта ба истифода дода шуд. Бо бунёди кӯдакистонҳои нав дар кишвар ва таъмини шароити хуби таълимӣ дар онҳо қадамҳои хурд ба сӯи ояндаи бузург гузошта мешавад. 3 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар идомаи татбиқи ҳадафҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва такмили инфрасохтори соҳаи маориф дар ноҳияи Фирдавсӣ муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии кӯдакистони байналмилалии инноватсионии Басбиро мавриди истифода қарор доданд, ки он ҳамчун як маркази муосири тарбияи кӯдакон бо шароити бароҳату стандартҳои нав мебошад. Гузориши Заробиддин Ширинзода ва Маҳмадсаиди Камол. 3 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Рустам Амакиеви ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии кӯдакистони байналмилалии инноватсионии Басбиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Иншооти навбунёди соҳаи маориф бо таваҷҷӯҳу ғамхориҳои Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдому ташаббусҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба истиқболи сазовор аз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Рустам Саидов бо маблағи 20 миллион сомонӣ сохта шудааст. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур соли 2023 оғоз гардида дар масоҳати 6700 метри мураббаъ бо сифати баланд бунёд шудааст. Бояд қайд кард, ки кӯдакистони байналмилалии инноватсионии Басбӣ таълими тарбияи кӯдакон аз ҷониби мураббияҳои касбӣ бо таҷрибаи донандаҳои забонҳои англисӣ, русӣ ба роҳ монда шуда ва раванди таълим мутобиқ ба стандартҳои миллӣ ва байналмилалӣ сурат мегирад. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон миннатдории худро баён намуда ва шукргузор аз он ҳастем, ки дар фазои ободу ором умр ба сар мебарем. Муассисаи тозабунёд аз ду бинои чорошёна ва таҳхона иборат аст ва дар он барои инкишофи зеҳнии кӯдакон ва бозиҳои гуногуни шавқовар шароити хуби таълим фароҳам оварда шуда, барои 600 кӯдак пешбинӣ гардидааст. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии инноватсионии Басбӣ бо мақсади татбиқи равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имконияти технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт дар доираи эълон гардидани солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия 2025-2030 дар Тоҷикистон рӯи кор омадааст. Дар партави сиёсати хиратмандонаи Пешвои муаззами миллат дар пойтахти кишвари азизамон шаҳри Душанбе боз як кӯдакистони хусусии байналмилалии инноватсионӣ ба номи Басбӣ ба истифода дода шуд. Мо кормандони ин боргоҳи илм миннатдории самимонаи худро ба Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки нисбат ба маориф таваҷҷӯҳи зиёд доранд. Тибқи иттилои масъулин, дар ин муассисаи томактабӣ кӯдакони аз синни 2 то 6 сола қабул гардида, бо 4 вақт хӯроки гарм таъмин мегарданд. Ҳуҷраҳои таълимии кӯдакистон бо лавозимоти зарурӣ ва ҳар гуна бозичаҳои шавқовари кӯдакона таъмин буда, омӯзишу парасторӣ дар он бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. Зебодиёр дорем, авҷу барор дорем, афсона ҷойҳои овозадор дорем. Мо кӯдакони хушбахт, хушбахт зодагонем, набираҷонакони бобои меҳрубонем. Душанбе столица наша, всех столиц на свете краше. Город чудный, город славный, для меня он самый главный. И я родилась в Душанбе, и он очень дорог мне. Моя столица, радостные лица, у моей столицы нет границ. The house on which we live, love make friends and singer. Where is my friends live? This is my homeland. My homeland, homeland. Таджикистан, мой край родной, люблю тебя и горжусь тобой. Долины, реки и поля, ты лучшая моя страна. Истифода аз робототехникаҳои роҳбалад, луна ва дигар таҷҳизоти муосири замонавӣ, ки дар раванди таълим мавриди истифода қарор мегиранд, аз афзалиятҳои дигари ин муассисаи наву замонавӣ арзёбӣ мегардад. Мо кӯшиш ба харҷ менамоем, ки кӯдаконро ба рӯҳияи ватандӯстӣ, меҳаншиносӣ, меҳанпарастӣ тарбият намоем. Дар оянда мехоҳем, ки насли наврас ватани азизи моро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ намоянд. Ассалом, эй бобоҷон, эй ҷонбарои миллат, дидоратон муборак, эй пешвои миллат. Дар фасли баргрезӣ дилҳо баҳор гардид, хушҳолии дили мо як буд ҳазор гардид. My Tajikistan, dear to me, with mountain high and rivers free. On skies are blue, our fields are green. She fills my heart with love and pride. Гордимся родиной своей и говорим, любя всегда. Наш лидер Эмомали Рахмон заботы дарят мир любя. Он нас ведет, даря покой. Мы знаем, будущее есть. Спасибо, скажем всей страной. Наш лидер дедушка родной. Тибқи лоиҳа дар ин муассиса барои 23 гурӯҳ шароити хуб, аз ҷумла ҳуҷраҳои таълимӣ бо хобгоҳ ва ҳаммом, толорҳои мусиқӣ, гимнастика, толор барои гузарондани маҳфилу чорабиниҳо бо 120 ҷойи нишаст, ошхона, ҳуҷраи ҷомашӯӣ, майдончаи бозӣ ва ҳавзи оббозӣ фароҳам оварда шуда, барои кӯдакони хуштолеи замони истиқлол тӯҳфаи арзишманд номида шуд. Дар ҳар як гурӯҳ 20 кӯдак амал мекунад, ки ба онҳо омӯзгорони пуртаҷриба дарс медиҳанд. Бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани муассисаи нави таълимӣ 23 парастори дорои таҷриба ва донандаи хуби забони давлатӣ ва забонҳои хориҷӣ Дигар кормандони педагогӣ ва маъмуриву техникӣ дар умум 88 нафар ба кор ва бо маоши хуб ҷалб шудаанд. Муассисаи наву замонавӣ ҳамчунин барои рафту омади бехатари кӯдакон бо нақлиёт таъмин аст. Миннатдории хешро баён мекунем ба Пешвои муаззами миллат, раиси шаҳр барои рушди соҳаи маориф ва ворид кардани технологияҳои инноватсионӣ дар тарбияи насли нав. Мо омӯзгорон кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки насли навро дар рӯҳияи ватандӯстию меҳанпарастӣ тарбият намоем. Бигзор ин кӯдакистон маконе гардад, ки дар он илҳом, хушбахтиҳо ва ояндаи дурахшонро кӯдакон пайдо кунанд. Саҳни бинои муассиса бо дарахтон ва гулу буттаҳои ороишиву ҳамешасабз ороста шуда, даромадгоҳи он пештоқи ҷолибу назаррабое дорад, ки бо завқу салиқаи баланд ороиш ёфтааст. Ҳамзамон дар саҳни бино айвончаи тобистона барои гузарондани машғулиятҳо сохта шудааст. Бояд тазаккур дод, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ бо дастури Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои хушсаводу доно ба воя расонидани кӯдакон ва дар рӯҳияи ватанпарварӣ тарбия намудани онҳо шумораи муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар шаҳри Душанбе зиёд мешаванд. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, масъулону омӯзгоронро ба таълими босифати кӯдакон ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани насли наврас ҳидоят намуданд. 3 декабр дар ноҳияи Синои пойтахти кишвар, шаҳри Душанбе, бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ кӯдакистони наву муосири Гулистон ба истифода дода шуд, ки имкони қабули 400 кӯдакро дошта, ҷараёни васеи бунёди муассисаҳои томактабӣ дар пойтахтро таҷассум менамояд. Гузориши Қамариддин Ҳусейнзода ва Оллаҳмамди Давлат. 3 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт муассисаи таҳсилоти томактабии Гулистонро ба истифода доданд. Bye. Муассисаи таҳсилоти томактабии наву замонавӣ бо роҳнамоӣ ва ҳидоятҳои ҳамешагии Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Манучеҳр Каримзода бо тарҳи муосиру зебо бунёд ёфтааст. Ин муассисаи томактабӣ аз як бинои сеошёна ва таххона иборат буда, дар он раванди таълиму тарбияи кӯдакон ба таври босамар бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба роҳ монда шудааст. Корҳои сохтмонии иншоот соли 2023 оғоз гардида, дар ҷараёни корҳои биносозӣ бештар аз 70 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо ҷойи кори муваққатӣ таъмин шуданд. Кӯдакистони нави мо намунаи шароити муосир барои тарбияи кӯдакон аст, ки бо дастгириҳои пайвастаи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имконпазир гардид. Мо бо ифтихори чунин фазоро барои насли оянда месозем, то ҳар кӯдак дар муҳити орому бехатар рушд гардад. Ин тарҳ боз як қадами дигар дар роҳи пешрафти соҳаи маориф дар кишвар мебошад. Мо бовар дорем, ки кӯдакони Тоҷикистони азизамон дар ин ҷо решаҳои ватандӯстӣ, ахлоқ ва донишро аз рӯзҳои аввал дарёфт мекунанд. Дар бинои навбунёди кӯдакистони Гулистон 20 гурӯҳ фаъолият мекунад ва дар онҳо 400 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. Дар ҳолати ба 400 кас расидани шумораи тарбиятгирандагон, 100 кас дар ин муассиса ба кор бо маоши хуб ҷалб карда мешаванд. Ҳоло 53 омӯзгор ва парастори соҳибтаҷриба бо кӯдакон машғулият мегузаронанд. Хеле шод аз он ҳастам, ки бо ташрифи Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Сино боз як кӯдакистони наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Ҷавобан ба ин ҳама ғамхориҳои Пешвои миллат кӯшиш менамоем, ки наврасонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, дӯст доштани арзишҳои миллӣ тарбия намоем. Дар назди ҳар як синфхонаҳои машғулият ҳуҷраҳои ҷудогона барои хобу истироҳати кӯдакон фароҳам оварда шудааст. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо тарбиятгирандагони кӯдакистон суҳбати самимӣ анҷом дода, ба онҳо тӯҳфаҳои идона аз ҷумла ширинӣ ва бозичаҳои гуногун тақдим намуданд. Ошхонаи муассиса ба бинои асосӣ пайваст буда, барои қабули яквақтаи зиёда аз 100 кӯдак пешбинӣ шудааст. Ҳуҷраҳои корӣ, ҷомашӯӣ, анбори нигаҳдории хӯрокворӣ ва ҳуҷраҳои тиббӣ аз дигар имкониятҳои фароҳамгардидаи ин муассиса мебошанд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз синфхонаҳо, ҳуҷраҳои хоб ва шароити умумии ин муассисаи томактабӣ дидан намуда, ба масъулин ҷиҳати таълиму тарбияи дурусти кӯдакон дастуру тавсияҳо доданд. Ҳуҷраҳои машғулият бо шиёру овезаҳои ифодагари меҳру муҳаббат ба ватан, инчунин қаҳрамонҳои афсонавӣ оро ёфтааст, ки мутобиқ ба дунёи рангини кӯдакон мебошанд. Ҳуҷраҳои махсуси намакин бошад, ба беҳтар шудани роҳҳои нафас, пас гардидани илтиҳоб ва баланд шудани масунияти кӯдакон мусоидат мекунад. Ин гуна муҳит ҳаворо безарар гардонда, нишонаҳои зуком, аллергия ва хастагии асабро сабук менамояд. Ёдовар мешавем, ки чунин таҷриба бори аввал дар муассисаи томактабии Тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. Дар саҳни ҳавлӣ барои бозии кӯдакон таҷҳизоти муосир насб гардидааст, ки онҳо самаранок истифода мешаванд. Ҳамчунин майдончаи варзишӣ барои бозиҳои гуногуни кӯдакон сохта шудааст. Ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкониятҳои сохторӣ ва мавҷудияти таҷҳизот муаррифӣ гардида, таъкид шуд, ки бо мақсади фароҳам овардани шароити арзандаи таълиму тарбияи кӯдакон ҳамаи синфхонаҳо бо аёният ва воситаҳои мусоиди таълимӣ муҷаҳҳаз карда шудаанд. Хуш омадед, бобоҷон, ба дунёи рангоранги китобчаҳои мо. Мо ҳама рӯза дар асоси супоришҳои шумо афсонаву шеърхонӣ намуда нутқамонро инкишоф медиҳем, то ки дар оянда дар озмунҳои фурӯғи супидонои китоб аст ту қалби Тоҷикистони Душанбе, Тоҷикистон ватани азизи ман фаъолона иштирок намоем. Ту қалби Тоҷикистони Душанбе, ту шаҳри нозанинои Душанбе, ҷавонии гулафшони Душанбе, макони лутфу эҳсони Душанбе. Спасибо президенту нашему за садик светлый, теплый, ясный. Здесь каждый день как праздник, веселый, добрый и прекрасный. Мы Омӯзгорону мураббиёни кӯдакистон ин иншооти муосирро тӯҳфаи арзанда ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ намуда, изҳор доштанд, ки дар чунин шароити мусоид насли наврасро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, арҷгузорӣ ба таърихи пурғановати миллати тоҷик ва саҳмгузорӣ дар ободии кишвар тарбия мекунанд. Сохтмони боз 98 муассисаи томактабии дигар дар шаҳри Душанбе барои 23 ҳазор кӯдак идома дорад. Мавриди зикр аст, ки соли 2025 то имрӯз дар шаҳри Душанбе 5 мактаб бо 8650 ҷойи нишаст дар ду баст ва 16 муассисаи томактабӣ барои 3640 кӯдак ба истифода дода шудааст. 3 декабр бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бинои нави муассисаи давлатии мактаби бачагонаи мусиқии ба номи Абдуфаттоҳ Одинаевро дар ноҳияи Сино ба истифода доданд. Ифтитоҳи иншооти мазкур қадами муҳими дигар дар рушду густариши маорифу фарҳанг дар пойтахт буда, барои садҳо наврасону ҷавонон шароити замонавии таълим ва ҳунаромӯзиро фароҳам меорад. Ҳамкорони мо гузориш медиҳанд дар ин хусус. 3 декабр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Фазлиддин Муҳаммадиеви ноҳияи Синои пойтахт муассисаи давлатии мактаби бачагонаи мусиқӣ рақами 3 ба номи Абдуфаттоҳ Одинаевро мавриди истифода қарор доданд. Иншооти нави дуошиёна дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе дар масоҳати 0,17 гектар замин қомат афрохта барои 300 хонанда дар ду бас пешбинӣ шудааст. Ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки сохтмони иншоот аввали соли равон оғоз ёфта, дар муддати кӯтоҳ анҷом ёфтааст. Ҷаноби олӣ, ки худаш шахсияти фарҳангӣ аст ва дар ҳамин мактабҳои мусиқии бачагонае, ки дар тайи ман ин 2 сол 3 сол ифтитоҳ карданд, ин барои мо фарҳангиён як рӯзи ид аст, як рӯзи хурсандӣ аст, як рӯзи хуш аст, ки дар ин муддати 34 соли истиқлолияти давлатӣ мо бо ибтикори ҷаноби олӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллии Тоҷикистон, президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон, ин ободиву ин созандагиву ин пешравиҳое, ки мо имрӯз дида истодем, ҳамаш ба шарофати сиёсати имрӯзаи фарҳангдӯстонаву сиёсати барҷастаи ин бармарди қудратманди мо мебошад. Ин мактаб аз он мактаб аллакай замину осмон фарқ мекунад. Тамоман синфхонаҳои барҳавои зебо, мана ин шароити хеле зебо, асбобҳои наве, ки имрӯз дар ин синфхонаҳо мо мебинем, ин ғамхории ин ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад, ки имрӯз барои мо ин шароити мусоидро барои таълиму тарбияи шогирдон фароҳам овард. Самараи хеле калон додааст ин сиёсати фарҳангпарваронаи ҷаноби олӣ ва аз ин озмунҳо як чеҳраҳои нав пайдо шуданд дар ин ҷо. Ин самараи пешравии имрӯза Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо аст. Мо бояд шукргузор аз ин пешво бошем, шукргузор аз ин сиёсати имрӯзаи давлат бошем, шукргузор аз ҳамин пешравиҳо, ин созандагиҳову ин ободиҳои кишвар, ин қадар нақбу қасрҳои фарҳанги зебое, ки дар ҳамаи вилоятҳо ва худи ноҳияҳоро дигар намешиносем. Мо меравем, мебинем ин роҳҳои нозанин, ин роҳҳои зебо, ин қадар пешравиҳо. Агар шукр накунем, мо кур мешавем. Дар бинои нави мактаби бачагонаи мусиқӣ шароити муосир фароҳам буда, он аз ҳуҷраҳои корӣ, симхонаҳои таълимӣ, рақс, фортепиано, созҳои халқӣ, сурудҳои академию фалак ва ғайра иборат аст. Ҳамчунин барои баргузор намудани ҳамоишу чорабиниҳо дар ин ҷо толори барҳаво бо 42 ҷойи нишаст ва китобхона ҷойгир шудааст. Миннатдории аҳли фарҳанги пойтахтро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мерасонем, ки пайваста ба соҳаи фарҳанг таваҷҷӯҳи зиёд доранд. Ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои муаззами миллат, мо аҳли фарҳанги пойтахт кӯшиш ба он харҷ медиҳем, ки шогирдонеро тарбият намоем, ки дар арсаи байналмилалӣ муаррифгари санъати касбии тоҷик бошанд. Мактаби бачагона соли 1962 дар заминаи хонаи истиқоматӣ ташкил шуда, ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ набуд. Ҳоло бошад, хонандагон имкон доранд дар бинои нав, ки дорои шароити муосир аст, ба таҳсил ва ҳунаромӯзӣ машғул шаванд. Дар пайравӣ аз сиёсати бунёдкоронаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тасмим гирифтем дар ободонию созандагии ватан саҳм гузорем. Бинои мактаби мусиқӣ бо тарзи замонавӣ сохтем. Дар ин муассиса беҳтарин шароит фароҳам овардем. Мин баъд низ кӯшиш мекунем, ки саҳми худро дар ободию созандагии ватан гузорем. Ҳоло дар муассисаи давлатии мактаби бачагонаи мусиқӣ рақами 3 ба номи Абдуфаттоҳ Одинаев 130 хонанда ҳунари рақс, навозиши асбобҳои халқиву ҷаҳонӣ ва сарояндагиро меомӯзанд. Ба онҳо 25 омӯзгор, аз ҷумла санъаткорони варзидаву собиқадор, таълим медиҳанд. Дар баробари навсозӣ инчунин муассиса бо номгӯи зиёди созҳои мусиқӣ, аз ҷумла фортепиано ва рояли хурди электронӣ, кларнет, флейта, гитара, ғижак ва асбобҳои зарбӣ таъмин шуд. Лозим ба зикр аст, ки хонандагони мактаби мусиқӣ дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, аз ҷумла Тоҷикистон ватани азизи ман ва озмунҳои байналмилалӣ дар хориҷи кишвар аз қабили давлатҳои Олмон, Швейтсария, Туркия ва Федератсияи Русия иштирок намуда, сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардидаанд. Ман Низомова Гулнора, хатмкунандаи мактаби мусиқии бачагонаи рақами 3, ғолиби озмунҳои ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ аз ҷумла Тоҷикистон ватани азизи ман. Сипоси худро ба Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки ба мо чунин мактаби бошукӯҳро тӯҳфа карданд ва бо фахр мекунам, ки бо Пешвои миллат суҳбати самимӣ доштем ва дар оянда мо кӯшиш мекунем, ки санъати миллии худро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ кунем. Я очень рада, что сегодня мне предоставилась такая возможность, как поговорить лично с нашим президентом, лидером нации. Я рада, что у нас получилось составить спокойный и довольно искренний диалог. В дальнейшем я буду усердно трудиться, чтобы представлять нашу страну и за пределами нашей республики. Ман дар озмуни Тоҷикистон ватани азиз ман иштирок кардам ва ифтихор мекунам, ки ҷаноби олӣ ба ин ҷо ташриф оварданд. Ман булбули хушхонаму боғу чаманам ҳаст, дар васфи ватан шеъру суруду суханам ҳаст, бо миллати озодаи худ анҷуманам ҳаст, зебо ватанам, ҷон ватанам, ҷон ватанам ҳаст, ман бо ватанам, бо ватан то ҷон ватанам ҳаст, ман бо ватанам, бо ватан то ҷон ватанам ҳаст. Бо истифода аз ин бинои бошукӯҳе, ки ба мо тӯҳфа карданд, мо омӯзгорон кӯшиш мекунем, ки санъаткорони боистеъдод тарбия намоем ва то ки онҳо дар арсаи байналмилалӣ Тоҷикистонро муаррифӣ намоянд. Баъд аз шиносоӣ бо шароити фароҳамшуда дар бинои нави мактаби мусиқӣ, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон омӯзгорону хонандагонро бо ин тӯҳфаи арзанда табрику таҳният гуфтанд. Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд, ки дар замони ҷаҳонишавӣ ва бархурди тамаддунҳо нақши фарҳанг беш аз пеш барои муаррифии давлату миллат меафзояд. Аз ин рӯ аз омӯзгорон даъват карда шуд, ки ба тарбияи мутахассисони шоистаи санъату ҳунар ҷаҳду талош намоянд. Имрӯз бо иштироки роҳбари давлат ва раиси шаҳри Душанбе дар маҷмӯъ дар пойтахт 8 муассисаи томактабӣ барои 1900 кӯдак ифтитоҳ гардид. Сохтмони боз 98 муассисаи томактабии дигар дар шаҳри Душанбе барои 23 ҳазор кӯдак идома дорад. Мавриди зикр аст, ки соли 2025 то имрӯз дар шаҳри Душанбе 5 мактаб бо 8650 ҷойи нишаст дар ду бас ва 16 муассисаи томактабӣ барои 3640 кӯдак ба истифода дода шудааст. Дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе корҳои созандагию бунёдкорӣ дар пойтахти кишвар бо суръати тоза идома дорад. Ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ноҳияҳои пойтахт иншооти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. Гузориши ҳамкоронамон дар ин хусус. Муассисаи таҳсилоти томактабӣ яке аз зинаҳои асосӣ ба таълиму тарбияи дуруст фаро гирифтани кӯдакон буда, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе кӯшиш месозад, то шароити бароҳати тарбия дар онҳо муҳайё бошад. Дар ин замина 3 декабр дар маҳаллаи Ховарони ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе боз як кӯдакистони наву замонавӣ ба фаъолият оғоз кард. Муассисаи таълимии томактабӣ Насими Ховарон аз се ошёна иборат мебошад. Кӯдакистон аз гурӯҳи синнсолӣ иборат буда, дар он кӯдакон аз 1 сола то 6 сола қабул карда мешаванд. Дар доираи дастуру супоришҳои раиси шаҳри Душанбе муҳтарам муҳтарам Рустами Эмомалӣ, муассисаи таълимии томактабии ғайридавлатии Насими Ховарон аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Хушқадам Сайфуллоев бо беҳтарин шароит мавриди истифода қарор гирифт. Дар кӯчаи Беҳзоди ноҳияи Исмоили Сомонӣ муассисаи таълимии томактабии Донояк мавриди истифода қарор гирифт. Иттилоъ дода шуд, ки дар кӯдакистон 15 нафар мураббия ва тарбияи кӯдакон машғул ҳастанд ва шумораи умумии кормандон 35 нафарро ташкил медиҳад. Ошхонаи кӯдакистон бо ҷиҳози лозима муҷаҳҳаз буда, баҳри нигоҳдории маҳсулоти шириву гӯштӣ ва меваҷоту сабзавот яхдонҳо гузошта шудааст, ки бо тамоми маҳсулот таъмин мебошанд. Корҳои бунёдӣ дар муассисаи таълимии томактабии Донояк соли 2024 оғоз гардида, он имрӯз бо беҳтарин шароит ба фаъолият оғоз кард. Зимни шиносоӣ иттилоъ дода шуд, ки кӯдакистон барои 60 нафар тарбиятгиранда бунёд гардида, кӯдакон вобаста ба сину сол дар 6 гурӯҳ ба тарбия фаро гирифта шуданд. Ҳамзамон дар кӯдакистон толори мусиқӣ, ҳуҷраҳои сенсорӣ, кулолгарӣ, ҳамшираи тиб, ҳавзи шиноварӣ, толори варзишӣ ва ҳуҷраи намакдармонӣ низ фаъолият менамояд. Иншооти мазкур аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Абдулло иншоот бунёд гардидааст. Ҳамзамон дар ин рӯз бо ширкати масъулин дар кӯчаи Раҳмон Набиев ноҳияи Фирдавсӣ бинои наву замонавии муассисаи таҳсилоти томактабии хусусии Муҳаббат ифтитоҳ ёфт. Дар ин муассиса ба тарбиятгирандагон бо се забон тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ таълиму тарбия медиҳанд. Гурӯҳҳои ин муассисаи томактабӣ бо тамоми ашёу аёниятҳои хониш таъмин буда, муассиса барои 200 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ гардидааст. Зимни ифтитоҳ масъулин аз шароити фароҳам гардида дар ин муассисаи томактабӣ дида намуда, ба тарбиятгирандагон тӯҳфаҳои раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистонро расониданд. Бинои кӯдакистон дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз 19 декабри соли 2023 бунёд гардида, фармоишгари иншоот ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди манзилсозҳои аъло мебошад. Бинои кӯдакистон аз се ошёна иборат буда, дар он дар 8 гурӯҳ кӯдакон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. Утоқи хоб ва ҳуҷраи тановули ғизо низ баҳри кӯдакон бунёд гардида, ба онҳо 3 маротиба хӯроки гарм пешниҳод карда мешавад. Дар кӯчаи соҳилии ноҳияи Фирдавсӣ низ бо иштироки масъулин муассисаи таълимии томактабии хусусии Баҳористон мавриди истифода қарор гирифт. Иншооти мазкур дар масоҳати 0,30 гектар замин бунёд гардида, корҳои сохтмонӣ дар он соли 2022 оғоз гардида буд. Фармоишгари бинои нави кӯдакистон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Левакан Сангрез буда, лоиҳаи биноро ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Партнёрҳо омода намудааст. Ин муассисаи томактабӣ барои 160 нафар тарбиятгиранда дар 8 гурӯҳ пешбинӣ шуда, тамоми шароити арзандаи таълиму тарбия дар он муҳайё гардидааст. Ҳамзамон дар ин рӯз дар кӯчаи Сомони ноҳияи Фирдавсӣ низ боғчаи кӯдаконаи хусусии фил ва парранда ба фаъолият шурӯъ кард. Ин муассисаи томактабӣ дар масоҳати 0,28 гектар замин доман паҳн карда, аз 2 бинои дуошёна ва 1 бинои якошёна иборат мебошад. Кӯдакон дар 6 гурӯҳ ба тарбия ва таълим фаро гирифта шуда, кӯдакистон имкони қабули 60 нафар кӯдакро дар як вақт доро мебошад. Ҳамчунин бо мавриди истифода қарор гирифтани ин муассисаи томактабӣ 17 нафар мутахассисони соҳаи педагогӣ бо ҷойи кор ва маоши баланд таъмин гардиданд. Дар партави нақшаҳои созандаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар асоси барномаи рушди пойтахт имрӯз бо иштироки масъулин дар кӯчаи Бохтари ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт таваққуфгоҳи муосири бисёрсатҳа барои 354 нақлиёти сабукрав мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. Иншооти мазкур ҳамчун як бахши муҳими рушди инфрасохтори нақлиёти пойтахт дар давоми як сол бунёд гардидааст. Таваққуфгоҳ аз 5 ошёна иборат буда, дар 0,45 гектар замин бо масоҳати умумии бино дар ҳаҷми 14265 метри мураббаъ сохта шудааст. Барои фароҳам овардани шароити хуб барои истифодабарандагон дар ҳудуди иншоот ҳуҷраҳои хизматрасонӣ 4 адад лифтҳои замонавӣ васлу насб карда шудааст, ки шабонарӯзӣ фаъолият мекунанд. Таваққуфгоҳи нав бо ҳадафи беҳсозии муҳити шаҳрӣ, коҳиши шиддати ҳаракати нақлиёт, таъмини шароити мусоиди зист барои шаҳрвандон ва таҳкими низоми муосири идоракунии ҳаракат дар пойтахт сохта шудааст. Бунёди таваққуфгоҳи замонавӣ яке аз ҷузъҳои амалисозии стратегияи миллии рушди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030, барномаи рушди устувори шаҳрӣ ва нақшаи генералии шаҳри Душанбе буда, ба рушди низоми пардохтҳои ғайринақдӣ мусоидат мекунад. Мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба рушди инфрасохтори муосир таваҷҷӯҳи хоса дода, дар доираи нақшаи рушди устувори нақлиёти шаҳрӣ барои солҳои 2022-2028 татбиқи чунин лоиҳаҳоро идома медиҳад. Имрӯз таҳти раёсати раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи дуюми Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум баргузор гардид. Дар иҷлосия лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйироту илова ба Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дигар пардохтҳои ҳатмӣ ба буҷет, лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳӣ, лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Кодекси фазои ҳавоии Ҷумҳурии Тоҷикистон, лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муассисаи таҳсилоти олии касбии дорои мақоми байналмилалӣ, Лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба Кодекси оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Лоиҳаи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва лоиҳаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизматрасониҳои пардохтӣ ва низоми пардохтӣ мавриди баррасӣ қарор гирифта, аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. Бо мақсади саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар мавсими зимистони солҳои 2025-2026 дар шаҳри Душанбе ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. Дар ситод соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти вилояти Суғд мавриди баррасӣ қарор гирифт. Гузориши навбатӣ дар ин хусус. Дар шаҳри Душанбе ҷаласаи ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба иҷрои қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 марти соли 2025 дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 баргузор гардид. Дар ситод омодагии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои он ба зимистонгузаронӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Дар ҷаласа намояндагони вазорату идораҳои соҳавӣ, аъзои ситоди ҷумҳуриявӣ, тариқи ҳузурӣ ва масъулони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои он тариқи маҷозӣ иштирок намуданд. Дар ҷараёни ҷаласа оид ба камбудию мушкилотҳои ҷойдошта дар ҳар як шаҳру ноҳияҳои вилоят вобаста ба маблағгузорӣ барои харид ва захиранамоии маводи суғд, захираи маводи озуқаворӣ ва зидди лағжиш, омодагии иншоотҳои энергетикӣ, талафоти нерӯи барқ ва дигар масъалаҳо ибрози назар карда шуд. Дар ҷаласа ба вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои он вобаста ба таъмини иҷрои нақшаи захираи маводи зарурӣ ва саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 супоришҳои мушаххас доданд. Энергетика соҳаи муҳимтарини пешбурди иқтисодиёт ва иҷтимоиёт ба шумор меравад. Манбаи асосии истеҳсоли қувваи барқ ин захираҳои обии мамлакат мебошад. Бинобар ин имрӯз аз тарафи Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми тадбирҳо андешида мешаванд, ки захираҳои обии кишвар самаранок истифода гарданд. Гузориши ҳамкорони мо дар ин хусус. Нерӯгоҳи Норак то 60% аҳолии Тоҷикистонро бо нерӯи барқ таъмин мекунад. Истеҳсоли барқ дар нерӯгоҳ аз воридоти об вобастагии калон дорад. Яъне агар ҳар қадар об дар обанбор зиёд бошад, ҳамон андоза истеҳсол афзоиш ва сатҳи таъминоти нерӯи барқ ба аҳолӣ беҳтар мешавад. Ба ҳолати 3 декабри соли ҷорӣ сатҳи оби обанбори Норак нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта қариб 4 метр паст шудааст. Вазъияти ба амал омада ҳар яки моро водор месозад, ки дар истифодаи нерӯи барқ сарфаҷӯ бошем. Аз сабаби набудани боришот ва хунук шудан дар мавзеъҳои болообӣ воридоти об ба обанбори нерӯгоҳ кам шудааст. Маҷрои дарёи Вахш дар тобистон ба ҳисоби миёна аз 2000 то 2200 метри мукааб дар як сония ва дар зимистон ба 150-200 метри мукааб дар ҳар як сония баробар шуда, барои истеҳсоли нерӯи барқ асосан захираи обанбори нерӯгоҳи Норак истифода бурда мешавад. Омили асосии пастшавии сатҳи об дар обанбори нерӯгоҳ камборишӣ аст. Камобӣ таъсири худро ба 6 нерӯгоҳи поёноб, аз ҷумла нерӯгоҳи Бойғозӣ, Сангтуда 1, Сангтуда 2, Сарбанд, Марказӣ ва нерӯгоҳи Шаршара гузоштааст. Тағйирёбии иқлим ва коҳиши сатҳи воридоти об дар нерӯгоҳҳои кишвар бо инобати он ки то анҷоми давраи сармо 3 моҳи дигар боқӣ мондаасту пешгӯии вазъи ба амал омада ғайриимкон мебошад, дар таъминоти нерӯи барқ тағйирот ҷорӣ гардидааст ва ин ҳам муваққатист. Вобаста ба дарки вазъи имрӯза, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта захираи об камтар ба назар мерасад, мардуми Тоҷикистонро зарур аст, ки барқро сарфакорона ва оқилона истифода намоянд. Сарфакорона истифода бурдани қувваи барқ ба раванди захира кардани оби обанбори нерӯгоҳҳо ва таъмини беҳтари фаъолияти иншооти амалкунанда таъсири мусбӣ мерасонад. Дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои истеҳсоли 1 киловатт нерӯи барқ вобаста ба нерӯгоҳҳо аз 1,5 то 14 куб, яъне 14 тонн об сарф мешавад. Ҳангоми манзилҳои истиқоматиро бо таҷҳизоти барқӣ гарм кардан ё ки мисоли оддӣ барои ҷӯшонидани об 1 киловатт нерӯи барқ агар сарф шавад, тасаввур кунед, ки аз 1,5 тонн то 14 тонн об дар нерӯгоҳҳо сарф мешавад. Паёмадҳои камобӣ аллакай дар дарёҳо ва обанборҳои кишвар инъикос ёфтанд. Камшавии оби дарёҳо ба сатҳи рекордии даҳсолаи охир расидааст. Масалан, дар баҳори соли ҷорӣ сарфи оби дарёи Вахш пасттарин нишондиҳанда дар тӯли 12 соли охир буд. Сокинони кишвар бояд хуб дарк намоянд, ки таъминоти нерӯи барқ ба аҳолӣ ва ташкилоту корхонаҳои саноатӣ аз захираи об дар обанборҳо вобаста аст ва имрӯз бинобар тағйирёбии иқлим ва наборидани борону барф оби дарёҳо кам шудааст ва дар ин шабу рӯз мардум бояд нерӯи барқро сарфакорона истифода намоянд. Истиқлолияти энергетикӣ аз ҳадафҳои стратегӣ ва нишондоди аслӣ барои пешрафти иқтисодиёт маҳсуб меёбад. Дар замони соҳибистиқлолӣ Ҷумҳурии Тоҷикистон ба бунёди низоми ягона ва ба кор андохтани иқтидорҳои бузурги энергетикӣ ноил гардид. Вобаста ба таъминоти аҳолӣ бо нерӯи барқ, кам кардани талафот, таъмир ва васлу насби дастгоҳу таҷҳизоти техникӣ ва давра ба давра гузаштан ба низоми муосири билингӣ, ҳамзамон ҷиҳати тарғибу ташвиқ ва гузаронидани корҳои фаҳмондадиҳӣ дар байни аҳолӣ доир ба истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон аз ҷониби масъулон тадбирҳои зарурӣ ба роҳ монда шудааст. Ин навбат бо иштироки намояндагони Раёсати Агентии назорати давлатии энергетикӣ назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар минтақаи Кӯлоб ва намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар байни кормандони ташкилоту муассисаҳо ва сокинони маҳаллии шаҳри Кӯлоб тадбирҳои оммафаҳмонӣ баргузор карда шуд. Зимни суҳбат бо аҳолӣ масъулон доир ба сабабу омилҳои мушкилоти мавҷуда дар самти ҷорӣ гардидани маҳдудияти нерӯи барқ изҳори андеша намуда, таъкид доштанд, ки тадриҷан афзоиш ёфтани талабот ба нерӯи барқ, тағйирёбии иқлим, хушксолӣ, кам гардидани сатҳи оби дарёҳо ва коҳиш ёфтани манбаи захиравии об дар нерӯгоҳҳои барқии мамлакат боиси кам гардидани истеҳсоли нерӯи барқ гардидааст. Паёмадҳои хушксолӣ ва тағйирёбии иқлим на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар тамоми кишварҳои олам таъсиргузор аст. Шаҳрвандони мамлакатро зарур аст, ки ба ҳар гуна овозаву ҳангомаҳои беасос эътибор надиҳанд, зеро масъулон ҳолати мушкилоти мавҷударо давраи муваққатӣ маънидод карда, қайд доштанд, ки ояндаи наздик ин ҳолат бартараф хоҳад шуд. Сабаби асосии норасогии қувваи барқ ин паст будани оби дарёҳо буда, ин ҳолат муваққатан мебошад. Дар идомаи чорабинии маърифатӣ мутахассисон роҷеъ ба истифодаи дастгоҳу таҷҳизотҳои каммасрафи барқӣ ва мақсаднок истифодабарии қувваи барқро тавсия дода, риояи ҳамаҷонибаи онро омили асосии таъмини пешрафту рушд бахшидани иқтисодиёт арзёбӣ карданд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, Ахбор. Баргузории рӯзҳои фарҳангии Ҷумҳурии мардумии Чин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон имкони боз ҳам мустаҳкамсозии робитаҳои дӯстона, омӯзиши анъанаҳои бостонӣ ва тақвияти ҳамкориҳои фарҳангии миёни ду халқро фароҳам меоранд. Аз баргузории ин чорабинии сатҳи баланд Ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад. Дар театри давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ рӯзҳои фарҳанги Ҷумҳурии мардумии Чин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид. Дар ифтитоҳи расмии рӯзҳои фарҳанги Ҷумҳурии мардумии Чин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон иброз гардид, ки рӯзҳои фарҳанги Ҷумҳурии мардумии Чин дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи сиёсати муваффақу бобарори сарони ду давлати бо ҳам дӯсту ҳамсоя амалӣ гардида, дар густариши ҳамкории мутақобили судманд қадами устувор ҳисобида мешавад. Муносибатҳо байни Тоҷикистон ва Чин ба манфиатҳои дарозмуддати ду кишвар ва мардуми онҳо ҷавобгӯ буда, ба таҳкими муносибатҳои тиҷоратӣ, иқтисодию фарҳангӣ ва дипломатӣ мусоидат менамоянд. Зимни ифтитоҳи рӯзҳои фарҳанги Чин барномаи консертии ҳунармандони чинӣ пешниҳоди тамошобинон ва меҳмонон гардонида шуд, ки табъи ҳозиринро болида намуд. Ҳамкориҳои фарҳангии Тоҷикистон ва Чин дар асоси созишнома байни Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҳукумати Ҷумҳурии мардумии Чин оид ба ҳамкорӣ дар соҳаи фарҳанг ва барномаи мубодилаи фарҳангӣ байни Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии мардумии Чин амалӣ карда мешавад. Рӯзҳои фарҳанги Тоҷикистон дар Чин солҳои 2008, 2013, 2019, 2025 ва рӯзҳои фарҳанги Чин дар Тоҷикистон солҳои 2007 ва 2014 ва инак соли 2025 баргузор мегардад. Ҳамасола 3 декабр дар тамоми дунё, аз ҷумла дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи байналмилалии маъюбон таҷлил мегардад. Аз баргузории чорабиниҳо бахшида ба ин рӯз ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. Зимни баргузории ҳамоиш дар Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи байналмилалии маъюбон, намоиши дастовардҳои шахсони имконияташон маҳдуд ба маъраз гузошта шуд. Иброз гардид, ки ҳифзи иҷтимоии маъюбон ва шахсони дорои имконияти маҳдуд яке аз самтҳои муҳим ва асосии сиёсати иҷтимоии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Аз замони ба даст овардани истиқлолият то имрӯз тамоми талошҳои ҳукумати кишвар, бахусус Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ба таъмини кафолатҳои иҷтимоии мардум, хусусан шахсони имконияташон маҳдуд, равона гардида, дар ҷумҳурӣ заминаи ҳуқуқии ҳифзи иҷтимоии маъюбон пурра таҳия ва мавриди амал қарор дорад. Гуфта шуд, ки шахсони дорои маъюбият узви комилҳуқуқи ҷомеаи демократии кишварамон маҳсуб ёфта, дар пешбурди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ саҳми арзандаи худро гузошта истодаанд. Дар идома ба 50 нафар иштирокдорони ҳамоиш тӯҳфаҳо тақдим карда шуданд. Дар бахши фарҳангӣ фароғатии ҳамоиши мазкур ҳунармандон баромад намуданд, ки ба иштирокчиёни чорабинӣ рӯҳияи болида бахшиданд. Ёдовар мешавем, ки дар тамоми ҷаҳон 3 декабр рӯзи байналмилалии маъюбон маҳсуб ёфта, ҳадаф мусоидат ба ҳифзи ҳуқуқҳои маъюбон дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷамъиятӣ, инчунин ҷалби таваҷҷӯҳи кулли ҷомеа ба ҳалли мушкилоти онҳо мебошад. Ҳамасола 3 декабр дар тамоми дунё, аз ҷумла дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзи байналмилалии маъюбон зери шиори «Мо ҳама баробарем» таҷлил мегардад. Бояд гуфт, ки ҳоло дар ҷаҳон беш аз 1 миллиард маъюбон ба қайд гирифта шуданд, ки он 15% аҳолии рӯйзаминро ташкил медиҳад. Ба муносибати рӯзи байналмилалии маъюбон дар коллеҷи тиббии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе чорабинии идона дар сатҳи баланд баргузор гардид. Дар он роҳбарият, омӯзгорон, донишҷӯён ва меҳмонони даъватшуда иштирок намуда, фазои чорабинӣ саршор аз эҳсоси меҳрубонӣ, ғамхорӣ ва дастгирии иҷтимоӣ буд. Таъкид шуд, ки таваҷҷӯҳ ба шахсони дорои имконияти маҳдуд яке аз самтҳои муҳими сиёсати иҷтимоии давлат ба шумор меравад, ки мақсади асосии чунин чорабиниҳо баланд бардоштани мақоми шахсони маъюб дар ҷомеа, фароҳам овардани шароити мусоиди зиндагӣ ва ҷалби онҳо ба ҳаёти фаъоли иҷтимоӣ мебошад. Зимни чорабинӣ ба як қатор маъюбон тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуда, ба онҳо суханони самимии миннатдорӣ ва орзую таманниёти нек иброз гардид. Бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. Бароятон беҳтарин хушиҳои зиндагиро таманно дорем. Саломат бошед.